ассалому алайкум бародарони азиз, хеле ки шумо мебинед қарор дорем дар заводи Тавл, яке аз брендҳои бақувват. Моторашон Юто мебошад. Се намуд мотор доранд, яке аз ҳамин моторҳои бақувваташ Юто мебошад. Хеле ки мебинед дар даромадгоҳи завод қарор дорем. Айни ҳол мо медароем ба даруни завод ва мебинем тарзи тайёр кардани тракторҳоро. Хеле ки мебинед бародаро завод. Ирӯз бародаро якшанбеай, ҳамаи коргарон нестанд. Барои ҳамин масъал одам камай. Мерем мақсад паетап намебинем, тарзи тайёр кардани мотор, кабина, ҳамаша дастканал бо видео мекунем. ҷое ки моторҳоро тайёр мекунанд. Гуфта будем ки рӯзи якшанбе омадем, мо коргаро камай дар завод, барои ҳам як ду одам ҳаст, ина тарзи тайёр кардани моторо. Се навъ мотор ҳастай, се навъ мотор ҳамин як намуж дар хотир мондагие ки Юто. Ина мақсад паетап на чихеле дидем, тайёр карда ина. ҷое кабина дар кабинадорш ҳастай. Так сар мекунем, ина трактора ина буд калонош ҳам ҳастай. Ино лошади насиятшон 90 хеле агромнян, балоношон калонан. Ино моторошон Ютоай. Бо ҳастай ина намуда. Ай намуд ино ба фирма шади насият ино 70 ҳастай. Ино 70 то 90 сар мешаванд. ҳаст бо ина хелио 50 ҳастай, 60 ҳастай, 70 ҳастай, 80, 90 то 90 ҳастай, ина 504 задагине сар рақамошо мақсад ҳамин намуда ҳастай. Бо ина намуди калоно ҳастай. Калонои 7 ино 804 ай. 804 ҳамин намуда ҳастай бо калоно. Бо ҳамия майдаш ҳастай. Ина ишам 900, ишам 904, лошади насият 90 ҳастай. Бо мерем далши. Далши бо ина ҷа кабинадоро ҳастанд. Инаёрам 704 ҳастай, 804 ҳастай. Инаёшам иношани ҳамун намудай. Инос намудаи майдашам бо ҷабот калонош. Инаиш ям ба фикрам 704 ая. Иш 7 бале 704 будай. Хай на 904 дидаги будем. Мерем далши. Ина ё без кабино бо калоноай. И чанд бошад? Ям мумкин ам ягон лошади 70 бошад. Бо ин намуд ҳастай. Не намудаи майда барои дуруни боғҳо. Ям лошади насиятш инорам ин намуд ҳастай. Ай 504 ҳаст сар мешавад, ай 50 лошади насият то 80. Ин намудо. Бо на калонои кабинадорои 504 ам ҳастай бародаро. Ина мақсад бо 704 бо калоно. Бобшин бародаро чихеле ки мебинед? Чихеле ки мебинед? Ай 504 сар кара ҳамин завод дорад то 204 лошад. Ай 50 то 204 лошади насила. Скорсои 8 пеш ди қафо дорад. Бо калонош ай 16 то 12 ҳаст бародаро. Ина аз ҳамин трактор хоҳишмандо хеле бисёр ай 504 то 804 без кабина чихеле ки мебинед? Тавл 504 ай. Ино ҳама 4 видиан 4 силиндр доранд ба 8 скорс 8 пеш ди қафо доранд. Баъд ҳозир хай нишон метиҳам қафоша. Мотораш Юто бародаро. Моторашон се намуд мотор мешава. Ҳамин моторашон асалном Ютоанд. Дар ин намуд 504 любой чиз метавонед барои фрезер, плуг, любой намуд чиз сюда бурда метавонед бародаро. Бо аз ҳамин кабинадорш ҳам ҳастай. Ина ё мақсад навҷуда 704 ҳастай. Хай бо дигароша видео мекунем. Роз попробовать мекунем ку чихе мерава. Ака бародаро рости гап трактора худа кана метонум, неки хай попробовать карем, хеле хубай мақсад. Тавли кабинадор. Ина 104 ҳастай 804 704 в основном бисёр хоҳишмандон дар ин 104 хеле ки мебинед. Хеле удобняй мақсад калонан. Сиденошам хеле удобняй. Ино дорад 12 ва 12 дорад 16 ба 12 ва 8 ба 8 дорад. Чи скорсо дар назар дорам. В общем бо кондиционер ҳам дорад, бо наҷа люк ҳам дорад. На хеле ки мебинед. Люк ҳам ҳаст, кондиционердорш ҳам ҳаст. Қайс давис ахтон мекунад ки хеле закас мекунед. Мерем нишон метиҳем берим трактора. Ина 104 хеле ки мебинед мақсад трактори калонай. Аз ҳамин намуд 804 аст, 704 ҳам ҳастай кабинадоро. Итак бародарони азиз, хеле ки шумо дида шудаед, мо дар дарони завод қарор дорем. Барои ҳамин бародаро нархҳо арзона. Як кумдаст аз завод гирифта ба то шумо ман худам равон мекунам. Ҳамаро мақсад проекта карем.
качестваш хеле хуб барои ки ҳам бо моторша мотор ютоай. Так шо бародаро метавонед истифода заказ кунед. Иншалло ки нархҳо арзон дастафкаша бе ягон проблема ва документатсия ҳам карда метиҳем. Так шо бародаро метавонед заказ кунед. Боқӣ дар амони Аллоҳ.